Ассалому алайкум, дорогие друзья, братья, сестры, таджики и узбеки. Если вы хотите проверить свой загранпаспорт, тогда я предлагаю вам брат Умара, который в короткие сроки разберется с вашей работой и проверит ваш паспорт. Напишите на этот номер, который в экране, с WhatsApp по доступной сцене, который поможет вам. ассалому алайкум дӯстони азиз, хабари имрӯзаро барои шумо пешкаш мекунем. имрӯз ҷумъа буд 17 январ. $100 баробар ба 1094 сомону 30 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1196 сомонӣ. дӯстони азиз, суханои моро рад накунед, дар видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгирӣ. шумо бахил нашед, ҳамин рубл боло мешавад. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 109 сомон баробар аст. ҳамон аст. ноумед намешавем. иншоаллоҳ ки ба зудӣ рубл 150 мешавад. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.